Салом алейкум мардум. Рӯзи ҳамагитон бахайр бошад. Иншоалло ҳама каса хуб ҳастен, саломат ҳастен. Имрӯз рафтем телефони нав омадагай. Телефони Redmi A3. Қариб 2 сол телефони Redmi A1, A2 Plus фурӯхтем. Ана ки Redmi A3 омадагай. Redmi A3 ра махдам мавҷуд аст. То дани момента фақат сурат дадагимаш, ай пеш найдамаш. Боз боша қачмо як абро мебинемш ки чӣ хел телефон ҳамин телефон. А так по поводу дизайниш гап занем коробкаш. Ҳамун коробкаи Redmi A2 Plus чӣ хеле буд ҳамун хел коробка, ягон хел иваз шудаги нестай. Фақат дизайнш чӣ ки дар рӯи коробкаш десен, қисмати поён сафеда ва қисмати боло сир 2024 Redmi ҳамаи моделоша қариб коробкаша ҳам хеле стил кардаga бигем мешава. 13S ёки 13 ҳам хеле дизайн хеле бромадаga. Вайрам бошад чӣ ки десен ҳамун стил қати ва дар ҷахат чӣ ки десен информация несонаga. Масалан 671 экранаш калон даст оказывается. Нисбат ба дисплей A2 Plus 656 буд. Ва дисплей бошад 671. 671 имано вайда ки ба размери телефони Redmi 12 калониш. Ва ози бошад мегирем телефона мекушем, мебинем дар компютераш чӣ дорад. Шумо дар видео лайк монен, дар канал обунаш намонен. Иҷа дальше гап-чап рафта мегирад дар канал. Ози бошад ҳар телефон мегирем, анбоксинг мекунем. Телефони A2 Plus Redmi 12 ята гир. Хоб. Ята корча парто? Хуйнак ай витрина гирте? Хоб. Хоб ина телефони Redmi A2 Plus, телефони гир ята витрина гирте, ята Redmi 12 бигибте. Redmi 12. Хоб, ина ай рӯи коробкашон нигоҳ кунед. Коробкашон канта фарқ мекунад, уже аллакай размершон фарқ мекунад, и канта аз бинтар ёки калонтар метавад, и бошад майдаак да даст метавад. Ва нархи Redmi A2 Plus дар магазин мо 6000 рубл буд. И телефон ҳозир нарша баъди анбоксинг карда дар поён гаптон мезанем ёки дар Telegram канал мешава. Биё. Дар Telegram канал мешава, метавонед ки бемалол чиё кунед дар онҷа Telegram канал нарх навро фаҳмед. И дальше мебинем ки чӣ гап чап мешава. Светош қати мебинем, свети сиёҳ доштааст. Хоб, иш боша свети кабуд. Хоб бардораз нигоҳ кунед, памяти хати 364 гигабайташа дорад ва дорад и телефон 4/128. Боз бошад ҳар ду телефони ятае мекушем, ята 4/128 мекушем. Як тае дига бошад мекушемаш. Ята дига мекушем 4/64, 3/64. Хоб, ана масъалаи телефон озаш як тараф мемонем. Ози телефон чора ки дизайнш нишонтон наметиҳем. Просто ҳар чи аҷоя. Хоб. Ана иша мекушем ози як авра. Так, иш бошад 5/64. Так, 5/64 мебинем телефонро ҳар чи як тараф. Комплектро мебинем ки чӣ дорад. Комплект как обычно ҳамун заряднак, ягон чиз иваз шудаги нест. Заряднак қувватиш фарқ кардааст нисбат ба дигариш ёки не? Заряднак ҳамун 10 ватта блока, ягон чиз иваз шудаги нест. Блок ҳамун блоки пешинай. Ва кабел бошад, кабели аммо буҷетни, лекин ҷои заряднакаш Type-C. Просто бомба. И гуфти гапо да ҳайрат монку ҳамаи телефонора ҷои заряднакаш Type-C карда. Это нормально, барои ки ҳозир ҳамаи телефон даже iPhone 15 Pro Max дар ҳолате ки Type-C шудагай, ака A3 Type-C нашава, это плохо. Хоб, масъалаи дизайниш мебинем, ана ки телефонора ҳарча мегирем. Redmi A3. Бас як чиз гуфтанам аёдум набура, иҷа симча дорад барои сим карта. Хоб, телефонора як тараф мемонем. Хоб, дизайнша нигоҳ кунед. Айпеш ихе агар ками ами рақами 3 ба инобат нагирӣ, атак ай дур биниша фикр мекунед ки дар дасти телефони A2 Plus ай. Хоб, информатсиё, дисплей экранаш 90 ГГц, ваше плюс, 671 экран размераш, двойной камера ва 5000 мАч батарейка, хай як уже стандарт. Отпечатки палец, отпечатки палец дар кнопкаш будаст, вообще это шикарный, барои ки A2 Plus кнопкаш отпечатки палец дар ақибаш буд. Ай бошад дар кнопкаша, и это як тай дига плюс. Ва масъалаи дизайниш, дер боз интизор будем, дизайнша ина марамат дизайнша метен. Просто бомба дизайн дорад. Кӯи бача блистиж дорад, чӣ мегӯянд ку блистид мекунад карочи. Зарҳалак дорад ҳар яте. Бо ҳама майли пушти глянсиё, ранги 12 он чаша обурд. Телефона би як чиз дига нишон, як чиз дига тонзан ёк дем. И телефон нархиш 13000 рубла, и телефон нархиш бошад ваше капека, да, нисбат да пеши. Ва дизайнира бинед, кадомиш хушрӯ, хахтон ябор баҳо бутен. Дизайна просто ҳамиятен, Redmi гуфти га рӯз ба рӯз гарени карда рафтаса гу дизайнора. Ва масъалаи размер хати бошад, ҳар душ як чизай. Масъалаи размер хати як хелай, лекин телефон буҷет не.
ва и бошад Redmi 12. И хай уже гуфти гапо уже киха я тарафи мунимаз да пеши барои ки ҳозир нарх телефонои буҷен дарафтеса ва дута свет дора ина светшен ёкне свети кабутиш свети сиёҳуш реально дизайниш мада маъқул шид барои ки ман дастура дида будам гуфтам ки неужели хел карда бошад ки лекин реально телефона чотка када дизайн ша телефони буҷен бардораз я бор як гаптон мезанам нархи 3.64 7000 рублай масалан AD Plus ишқи 6000 буд анеш боша ҳисоби ки телефон набуранӣ 3.64 нархиш 7000 рублай ва 4.28 нархи бошад 8500 рублай дар магазини мо ва метавонед ки бемалол хай заказ карданги рақамон дар рӯи экрана телефон просто дизайнш мебинед дизайниш бомба бадай Redmi A3 ва чӣ хеле гуфтам то отпечатки палисиш дар кнопка бошад ва и 90 Гц экран дорад ҳозир бошад телефон мегирем гирон мекунем биё خب تلفن گیرون میکنیم بردار عزیز اینا کاغذا که روش میکنیم یا طرف میمونیم تلفن یا بر گیرون میکنیم ببینیم که چی و چی دارد تلفن پروسه دیزاین بمب کردای تلفن داشت راست میسته بخید که بچه تلفن داشت راست میسته بچه بس راست بس لکه شرمنده آنها که راست بس نه ای شیشه نیست تلفن داشت راست میسته کвадратик کرده دیزاینش و در قسمت پلان جک برای ناوشنیک کلونکاش در قسمت بالای قسمت پیش اینجا برای گپ زدن کلونکا دارد جای زمانش تایپ سی بورگه گفتم تو مثال میکروفون برای گپ زدنتون و طرف دستی راست کنوپکای پاس بالان کنه کنوپکای کشتنه قطعیت پچکی پلیس در این طرف و قسمت قفو اگر که دیزاینش میبینی رنگی تلفنی Honor X9 مونانج دیگه کروگلی یا کی می 13T Pro Xiaomi rea modelش هم خیلی کامراش در قفو کروگلیان رنگ همون کار داشته لیکن دیزاین بمب کدر یعنی هر پاپو دو دیزاین وقتون در کامنتر نویسین که چه خیلی نیست телефон гирон мешавози тез настройкаш мекунем шумо просто даи положение бигирен дар канал обуна намонен чтобы ки видеои моро патират накунен канали моро гум накунен ва дарси мо мерем рафтем ҳамҷада я реклама чотка кунам агар ки шумо телефон дар кор бошад бемалол метавонед ки магазини мо да муроҷиат кунед магазини мо дар шаҳри Москва қарор дорад албатта метавонед ки магазини мо омада телефон любой телефона нав як сол гарантияш хати харидорӣ кунем адресои мо шаҳри Москва метро Бутырская торговый центр Зелёний ва магазини мо ҳар рӯз кор мекунад аз соати 10 саҳар то соати 10 бегара кстати ва дар магазини мо Redmi, Samsung, Tecno, Infinix ҳамаи телефонҳо мешаванд ҳамаш наванд як сол гарантия доранд ва албатта дар магазини мо падаркорам ҳаста чӣ ки хитоб медонен агар ки касе намедонен каналро омада обунаш намонен да онҷа полин гап чапро мефаҳмем ки чӣ хеле падарка бурдеста ҳама информатсия шумо албатта дар онҷа панияд мешава видео дрози баҷдеса хай ҳеҷ кона мекуна касое ки тамошо мекуна гап надорам раҳмат барои паддержкатон телефончаи подготовкаш деса так бардори азиз чӣ ки дезин телефонча гиронши уже алакай чотка ва ябор яркиша полни баланд кунем аввал так полни воп озир телефон хиша ҷобаҷо кастай хуб по поводу дизайниш гап мезанем дрнш уже информатсияҳои программое ки дар дрнш доранд уже алакай имконкош фарқ мекунад чем Redmi AD Plus иконкои хеле фарқ мекунад ва яки обновить шудагай программаи Rus Story чия дар инҷа як чизи полезна ма шумо гуфта бигзарам Rus Story да шумо метавонед ки аҷа Сбербанк, Тинькофф ва Озон Яндекс Такси ҳамин программаҳо инҷа скача кунед барои ки ҳеҷ программаҳо дар Play Market нестанд ай Rus Story метавонед скача кунед ва Rus Story уже алакай дар ҳамаи телефонҳои нави ки шумо харидорӣ мекунед Samsung, Redmi ҳамаша ҳаста Rus Story Play Market российския бигем мешавад информация полезная барои отдельно лайк ва дальше мерем иҷада чиай поли настройкаш озя бур медроем настройкаша мебинем ки кани обновлениеш чанда ира настройка от телефоне так Mi 13 владелец так версия Android 14 дидесем бачо версия Android 14 ва иҷада обновлениеш бошад оди интернет дабояш як нест интернет дабоян просто озма шумо камераш нишон медем камераш қадар дизайни хушрӯ карда ки камераш чӣ хеле амира просто камераш шумо ябор раҳмат битен хоб ина камераш бардори азиз камераш десена оз бесен як чиза ма сурат мегирам шумо бахтон баҳо битен чӣ камера мегирам телефон нархиш гуфтамтон телефони буҷет не нархиш амаги 7000 рублай ва барои 7000 рублай ин хел сурат гирифтан ман намедонам дига ира ма чӣ бугӯ телефоне ки 7000 рублай ин хел сурат мегирад дига чӣ гуфтам мумкин так дальше фронтальни камераш мебинем фронтальни камераш о бача мо юсарма безебшдаку хоб фронтальни камераш
Так, фронтальный камераш я тасвира гирифтам, шумо нишон медиҳем. Фронтальный камераш ҳам мебинед чӣ қадр детал мегирад. Камера. Хулосаи умумӣ дар охири видео дар бораи телефони Redmi A3. По поводу нархиш фарқ намекунад. Нархиш дар стоит 7000 рубл 64 тага, 128 тагаш боша 8500 рубл. Памяти 128 тага гирен хубтара, чем 64 тага. 64 тага уже алака бюджет нисон боша. Лекин телефон каза ки дада шумо мебинад намеги ки телефон бюджет ниай. Ва аку A Plus фурӯхтанаш бас. Барои ки A Plus касе ки сироғ мекунад A Plus не A3 бигирад. A3 ай хубтара беҳтарай. Ва процесс боша MediaTek Helio G 36. Камераш боша чӣ қадар гуфтум тон, камераш масалан 16 мегапиксел, камера пешаш 8 мегапиксел, телефонча чётка, отпечатки палец дар кнопкай. И просто бомбай. Ва по поводу ин модель ираки процессорш агар ба қувватай. Ба ҳамин хотир ин озираш да ера зуртар мебурад, лекин по поводу дизайн хатон я бора мебинед, дизайн хати телефони 13000 рублара да куча пиёда мондагай короче. Просто хатон баҳо бутен. И модам хел телефонҳо ҳастанд, конечно телефонҳоаш наван 1 сол гарантия доранд. Бемалол рақамҳое ки дар рӯи экран дестен рақамҳода муроҷиат мекунед та WhatsApp ҳастанд. 915 338 71 35. Рақами дигари мо бошад 925 371 01 99. ҳамин ду рақами WhatsApp да муроҷиат мекунед, оператори шумо да оперативни ҷавоб метиҳанд. Тап ҷошта коротон ҳал мекунад метиҳанд. Ва доставка ба ҳама шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон дорем. Бемалол муроҷиат кунед. Ба дили пир бурда мерасонем шумо да. Саломат бошед. То видеои дигар отдельно обзори телефон бо да канал мешавад. Ба ин худо да канал обуна шуда монед ва дальше рафтем. Саломат бошед. Хати шумо буд Умедҷон да канали Умедҷон Техноблог.